سومن خوجаева рӯи инқилоб дар ин матоъ акси муҳри шоҳони хатлон давраи ҳулбуки асрҳои 9 ва 11-ро қалам мезанад. муҳри шоҳони хатлон бо тасвири чунин манзара рамзи шоҳони хатлон дар асри миёна ҳамчун воҳиди мустақил бо сарҳаду нишонаҳои ба худхоз шинохта шуда он вақтҳо мавқеи муайянеро соҳибият дошт. суман расом нест, ӯ мутахассиси озорхонаи таърихии ҳулбук мебошад. вақтҳои фориғ аз кор ба ин шуғл даст мезанад. عکس کشیده هستم رمزی شاهانی هولبوک رمزی شاهانی هولبوک شیر دشیر کارد هولبوک تاج مهری شاهانی ختلان بوده 1200 سال پیش ما دسترس کردیم همین رمزا را هنگام حفریات آموزش کردن یافت کردن به ما همین را گلدوزی میکنیم به مهمانا هدیه میکنیم. матои қаламзадаи суман баъди сӯзании гулдӯзӣ шудан аз ҷониби ин занону бонувон кормандони ҳамин муассиса симояш боз ҳам ҷолибтар мегардад. ин занон то имрӯз ҳазорҳо адад чунин армуғон духта пешкаши ҳазорҳо сайёҳону меҳмонони ба ҳулбук ин макони таърихи халқи тоҷик омада гардонида шӯҳрату овозаи онро ба ҷаҳон паҳн кардаанд. ҳамин армуғонҳое ки кормандони муассисаи давлатии маъмунгӯи таърихии фарҳангии ҳулбук имрӯз ҳунари худро сайқал медиҳанд дар тамоми гӯшаву канорҳои дунё паҳн гаштааст. аз он ҷумла дар канада, дар австралия, африко, амрикои ҷануб, амрикои шимол, аврупову азия умуман дар ягон гӯшаи замин намондааст ки ҳангоми ташриф аз ҳулбук ҳамин дастовезро набурда бошанд ва ин як рамзи таблиғи ҳулбук ба мероси халқи ҳунарманди тоҷик ба тамоми аҳли башар аст. муҳри ҳулбук ин ягона ёдгории таърихӣ дар қасри шоҳони хатлон нест. инҷо садҳо нигораҳои дигар маҳфузанд ки дар оянда кормандони озорхона мақсад доранд ки онҳоро рӯи матоъ оварда ҳамчун армуғон пешниҳоди сайёҳону меҳмонон намоянд. гузориши хоҷа назриф, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии навид.